додгоҳи ноҳияи ҳамадонӣ ҳукми се корманди пулиси фархорро ки дар латукуби як сокин муттаҳам дониста мешуданд содир кардааст. бар асоси ҳукми додгоҳ ки рӯзи 12 январ эълон шудааст, акрам шоҳҷони абдулло, саид файзов ва меҳроб давлатов аз 5 то 6 сол аз озодӣ маҳрум шуданд. тафтишоти ин парвандаро додситони кулли тоҷикистон анҷом дода ва дар моҳи октябри соли гузашта онро барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол карда буд. ин кормандони пулиси фархор бо моддаи 147 қисми д бандҳои а ва б яъне ғайриқонунӣ ворид шудан ба манзил ва 316 қисми се банди а яъне баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ гунаҳкор дониста шуданд. анвар қурбонов раиси додгоҳи ноҳияи ҳамадонӣ чоршанбаи 8 феврал дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт ки нисбати ду тан аз кормандони милиса 5 сол ва нисбати як нафари дигараш 6 сол ҳукм содир шудааст. ҷаноби қурбонов афзуд ки парвандаи ин кормандони пулиси фархор бо супуриши додгоҳи вилоят дар ноҳияи ҳамадонӣ баррасӣ шуд. ва ҳукмаш биромадагие ҳудудаш 5 гирифта ята 6 намедонам одамо суди вилоят во гирифт бо мода дод во сар кардана баъд во гирифтан иси парскан ростига мо намедонем ира краим суди вилоят аштандар. дар ҳамин ҳол раҳмон давлатов падари меҳроб давлатов рӯзи 8 феврал ба радиои озодӣ гуфт ки аз ҳукми додгоҳ дар нисбати писараш розӣ нест ва аз болои он ба додгоҳи минтақаи Кӯлоб шикояти кассатсионӣ бурдааст. шикоят кардем намефаҳмем, шикоят кардему ягон кор маъне намефаҳмем, шикоят кардагим ока улна набруматиш бачаро 5 соли додан аз 3 гуфтан 5 додан аз 3 гуфтан дига намедонам. парванда алайҳи акрам шоҳҷони абдулло, саид файзов ва меҳроб давлатов тобистони соли гузашта бар асоси шикояти сокини фархор парвиз ҳабибови 38 сола боз шуда буд. ин сокини фархор иддао карда буд ки дар пайи як баҳси хонаводагӣ кормандони пулис ӯро ба шуъбаи корҳои дохилаи ноҳия бурда мавриди латукуб қарор дода буданд. боздошти ин се корманди пулиси ноҳияи фархорро бо ҷурми латукуби парвиз ҳабибов дар моҳи июли соли гузашта суҳроб саломов муовини вақти сардори раёсати корҳои дохилаи хатлон эълон карда буд. ӯ гуфт бархурди хашин ва латукуби сокинон аз ҷониби баъзе кормандони пулис обрӯи ниҳоди онҳоро мебарад ва онҳо ба ин шева муносибати ҳамкоронашон бо боздоштшудаҳо мубориза хоҳанд бурд.